пайдошавии сагҳо масъалаи хеле мураккаб буда, барои ҳалли он мо бояд аз далелҳои илмӣ истифода намоем. Сагҳо ҳайвоноти ҷолиб ва вафодор мебошад. фарқияти сагро аз гург танҳо дар сатҳи ДНК метавон мушоҳида кард. ром кардани саг ташаккули зотҳои гуногунро дар бар мегирад. сагон ба насли канис тааллуқ доранд. даррандаи ба гургҳо монанд аз оилаи канидае буда, ӯ аввалин ва ягона ҷонвари калони пурра ром кардашуда мебошад. бояд қайд кард ки сагҳо дар табиати ҳувоӣ ҳамчун ҳайвоноти ваҳшӣ шинохта шудастанд ва дар асри 3 пеш аз милод аввалин шуда инсон ҳайвони ваҳшӣ, яъне сагҳои ваҳширо дар назди хонаи худ ром кард ва аз ҳамон давра сар карда ҳамкории манфиатбахш байни инсон ва ҳайвони ваҳшӣ оғоз гардид. яъне аз асри 3 пеш аз милод инсон тавонист ки яке аз ҳайвонҳои ваҳшие ки қобилияти ниҳоят ҷиҳати аз табиат дарёфт кардани ҳайвонҳои ҳамчун барои ғизои инсон, ҳамчун барои истифодабарӣ барои либосаи инсон манфиатбахш аст, ҳамкориҳо ба роҳ баромада шуд ва аз ҳамон давра инсон сагро ҳамчун ҳайвони хонагӣ мақбул донист. аз байни дигар ҷонварон танҳо саг унвони дӯсти инсонро сазовор гаштааст. дар бораи ин ҷонвар дар китобҳои машҳури олам ривоятҳо ва достонҳо омадааст. пас мо дар бораи ана ҳамин ҷонвар, пайдоиши он, намуд, хислатҳо ва манфиатҳои ӯ сухан хоҳем кард. инсон дид ки сагҳо яке аз ҳайвонҳое мебошанд ки метавонанд инсонро аз ҳар гуна хатарҳои таҳдидкунандаи ҳайвонҳои ваҳшӣ бо осонӣ ҳифз намоянд. масалан гирем вақте ки хирсо ба бошишгоҳи одамони қадим ворид мешуданд, сагҳо аз чор тараф ба худи хирсо дар меафтоданд ва хирсо аз садои хашмгини сагҳои ром кардашуда дар ҳарос афтода аз бошишгоҳи инсон ба дигар минтақаҳо кӯчиш мекарданд. ё ин ки масалан гирем гургҳо вақте ки ба хонаи бошишгоҳи одамони қадим барои дарёфти ғизо ворид мешуданд, сагҳо онҳоро огоҳ мекарданд ки онҳо дар ин ҷо муҳофиз ҳастанд. таҳқиқоти муқоисавии генетикӣ нишон доданд ки сагҳо ва гургҳои муосир аз ҷиҳати генетикӣ наздик нестанд, балки аз як аҷдоди умумӣ нобудшуда ба вуҷуд омаданд. аҷдоди саг метавонад гурги дерини мегафон плейстоцен бошад. дар тӯли 2 миллион сол давраҳои хеле хунук ва нисбатан гарм дар сайёра чандин маротиба иваз мешуданд. дар давраҳои хунук ки тақрибан 40 000 сол давом кард, қитъаҳо ба ҳуҷуми пиряхҳо дучор шуданд. чунин давраҳоро давраҳои пиряхҳо меноманд. оғози чунин давра аввали ибтидои плейстоцен ҳисобида мешавад. яхҳо беш аз пеш қаламравҳоро дафн карда, ҳайвонот ва набутотро ки дар он ҷо зиндагӣ мекарданд ба ҷойҳои дигар кӯчонид. дар баъзе ҷойҳо қабати ях ба ғафси 2 километр мерасид. дар давраҳои яхбандӣ тамоми сайёра ба раванди зиндагии нав дучор шуданд. хусусан олами ҳайвонот. давраи яхбандӣ боиси он гардид ки шаклу ҳаҷми ҳайвонот дигар шавад. дар илм ҳайвоноте ки дар давраи пиряхҳо умр ба сар мебурданд, мегафауна меноманд. аз қабили ҳайвоноти азимҷусса, мамонтҳо, хирси кӯтоҳчашм, мастодонҳо, шерҳои ғории азим, сайгакҳо, куверон низ гурбаҳои дандоншикан ва паррандагони тератор низ ба ҳисоб мераванд. албатта сагҳо хело бисёранд. он саг худи саг аз ба қатори ширхӯрон дохил мешавад ва ба қатори даррандагон маҳсуб аст.
даранда дар табиат хеле бисёранд 240 нафар даранда намуди даранда ҳастанд. аз инҳо дар байни дарандаҳо қариб 7 қаторро дар бар мегирад. яке аз қатори асосӣ ки дар инҷа мансуб аст ин қатори гург монандҳо. дар давраи плейстоцен ду намуди гургҳо низ зиндагӣ мекарданд. гурги даҳшатбор ки бо забони лотинӣ айнокрон ном бурда мешавад, дар давраи плейстоцен 13 000 сол пеш танҳо дар амрикои шимолӣ зиндагӣ мекард. намуди дигар бошад ки бо номи гурги мегафаунали бо забони лотинӣ канис лупус шабеҳ ном бурда мешавад. гурги мегафаунали аз гурги даҳшатбор фарқияти калон дошт. масалан хусусиятҳои дандонҳо ва он бо сабаби ихтисоси ғизоии худ ном гирифт. вай ҳайвоноти мегафаунаро яъне ҳаҷман калонро шикор мекард. аз сабаби иқлим ва шароити зист гургҳо дар ҷараёни эволюсия ҳам дар генетика ва ҳам дар рафтор тағйироти ҷиддӣ диданд. фарқи қавӣ ва сохтори дандонҳои калони гӯшхӯрдае дошт ки дар муқоиса бо гурги хокистарӣ калонтар буд. инчунин ҳаҷми косахонаи сари калон ва гардани кӯтоҳ боиси қавӣ шудани бадан гардида ба гургҳои мегафауналӣ имконият медод ки дар вақти шикори ширхӯрони хеле калон аз осебҳо муҳофизат шаванд. дандонҳои калоншуда, мушакҳои тавоно ва гарданҳои кӯтоҳ ки дар ҷараёни шикори чунин ҳайвоноти калон ба вуҷуд омаданд ба гургони мегафауна имкон медод ки ин тӯъмаро аз ҷумла устухонҳои калонтарини мағзи устухони серғизо доштаро бикушад ва пора пора кунад. дар охири асри ях зуд коҳиш ёфтани алафи ҳайвоноти калон ба амал омад ва пас аз он шумораи гургони мегафауна кам шуд. дар ин шароити иқлимӣ ва таъсири афзояндаи омили антропогенӣ гургҳои мегафауна ба рақобат тоб овардан натавонистанд ва ба мурдан сар карданд. ҷои онҳоро гурги хокистарии кунунӣ ишғол намуд. дар робита бо илми генетика он низ тасдиқ карда мешавад. дар ин ҷо саволе ба миён меояд ки муносибати гурги мегафауналӣ бо сагҳои хонагӣ дар чист? ҳангоми омӯзиши ин масъала тахмине ба миён омад ки моҳияти умумии он аз он иборат мебошад ки гургҳои мегафаунат аввал маҷбур шуданд ки лошахӯр шаванд ва сипас ба пайравии одамон шурӯъ намоянд. одамон муддати тӯлонӣ шикори дастаҷамона менамуданд. гургҳои мегафауна
бошад устухонҳои пас аз шикор ва чизҳои дигарро ки одамон тарк карда буданд мехӯрданд. ҳамин ки одамон аз ҷояшон ҳаракат мекарданд, гургон низ аз пасашон мерафтанд ва ниҳоят тадриҷан принсипҳои асосии гургҳои ваҳширо тарк карданд. дар аввал симбиози маҷбурии гургон ва одамон буд. одамон ба гургҳо махсусан таом доданро оғоз карданд ва дар натиҷа тадриҷан ба интихоби онҳо шуро намуданд. одамон гургҳои меҳрубон ва хашмгинро аз ҳам ҷудо карда онҳоро ром карданд. масъалаи сину соли аниқи ром шудани сагҳо тавассути таҳқиқоти краниометрӣ ва морфологӣ ҳал нашудааст. аломатҳои калидӣ ки метавонад ба зооархеологҳо барои ҷудо кардани гургҳо ва сагҳо ишора кунад, масалан андоза, мавқеи дандонҳо, таносуби косахонаи сар ва бадан мебошад. хусусиятҳои биологии сагҳо ба гургҳо хело монанд аст, чунки онҳо аз як қаторанд дар бораи. албатта хело дар бораи саг аз давраҳои қадим сар карда гуфторҳо, яъне дар инҷо ҳар хел маълумотҳо, ҳикояҳо хело бисёранд. барое ки ман чӣ хеле гуфтам ки эволюсия ки дар баробар якҷоя рафта истодааст ама бо одам, бинобар он дар ҳамин аломатҳои дӯстии байни инсону саг таватто дар хуни онҳо яъне сабт шудааст, дар хуни даршуда боқӣ мондааст. ҳудуди тағйирёбанда ё суръати вокуниши ин хислатҳо дар гургҳои ваҳшӣ аз ҷумла зотҳои ваҳшии сагҳо маълум нест, аммо маълум аст ки сагҳо аввалин ҳайвоноте буданд ки шикорчиён онҳоро ром ва хонагӣ карданд, ҳарчанде ки ин ҷонвар дар аввал дарранда буд. мо надидем ки сагҳое ба инсон ром карда шуда бе иҷозати инсон ворид шуда бошанд аз хонаи инсон ғизоӣ ё ин ки обҳои нӯшокӣ ё ин ки масалан маҳсулотҳои ширинро бар он барои ғизо истифода бурдан наздикӣ карда бошанд. яъне ин аз он шаҳодат медиҳад ки дуруст тарбия кардани сагҳо ки онҳо қобилияти баланди аз худ кардани тарбия, дарк кардани чӣ дуруст аст, чӣ нодуруст аст. бинед ки дар бисёр филмҳои мустанад дар бораи сагҳое ки чӣ тавр инсон ба онҳо супоришҳо метиҳад ки масалан гирем барои иҷро кардани онҳо машғул мешавад, сагҳо инро амалӣ мекунанд. тибқи гузориши олимони амрико дар ҷаҳони имрӯза 14 намудҳои қадимтарини сагҳо маълум шудааст ки дар онҳо метавонид симо ва характери аҷдоди худашонро мушоҳида кард, ба мисли шарпей, сиба ину, чау чау, акита ину ва ғайра. ин маънои онро дорад ки ин сагҳо яке аз аввалинҳо шуда ба вуҷуд омаданд ва аз он вақт ин ҷониб каме тағйир ёфтанд.